Ассалому алайкум, мухлисони барномаи шоми Самарқанд. Эй ёраки ҷон, гулбадастори шумо, бонуки қалам кашида абрӯи шумо, ҳар ҷое равед худо нигаҳдори шумо, ин ошиқи бойбача ҳамеша дуогӯи шумо. Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Мана пас аз сипарӣ гаштани як ҳафта ба барномаи мо бисёр номаҳо, дархостҳо, таклифу пешниҳодҳо омадааст, ки мо барномаамонро давом диҳем ва дар асоси ҳамон номаҳои шумо мо барномаи имрӯзаро ба ҳадди имкон кӯшиш кардем, ки ба навор гирем. Албатта, Шаҳло, ва инчунин бинандагони гиромӣ, мо барномаи имрӯзаро шахсан ман бо яке аз рубоии халқӣ оғоз намудам. Албатта, ин сабаб дорад. Мо мехостем, ки дар барномаи имрӯзаи худ каме ҳам бошад дар бораи фольклор, дар бораи эҷодиёти даҳанакии халқӣ ҳикоя кунем ва яке аз маросимҳои миллии мо, ки ин рӯзҳои тӯй ва алла, албатта ин маросимро мо дар яке аз маҳаллаи тоҷикзабонон, яъне ҷӯйгоҳҳо ном доранд, дар он ҷо мо сабт гирифтем. Мехостем, ки инро ҳам имрӯз пешкаши шумо гардонем. Ва ҷавобҳои номаи шумоёнро ва ғолибони он озмуне, ки мо дар вай барнома эълон карда будем, имрӯз то охири барнома, агар шумо ҳамроҳи мо бошед, мо эълон карда тӯҳфаҳоро месупорем. Ҳозир бошад? Мехостам як чизро қайд намоям. Мо хеле ҳам мамнун ҳастем. Пас аз намоиши барнома, таври Шаҳло гуфта гузаштон, аз шумоён бисёр номаҳо гирифтем ва фаҳмидем, ки барномаи мо писандидаи шумо омадааст, писанди шумо гардааст, яъне ба шумо маъқул омадааст. Аз ин боис мо мехостем ва кӯшиш мекунем, ки дар оянда барномаи мо хеле ҳам рангоранг ва пурмазмун шавад. Албатта, мо ҳаракат кардем, ки аз эҷодиёти даҳонакии халқ, фольклоре, ки урфу одатҳо, анъанаҳое, ки умуман дар як халқ мавҷуд аст ва халқи дигар намедонад, ҳамаи онҳоро ба навор гирифта ба диққати шумоён ҳавола кунем ва оҳиста оҳиста мо дар барномаҳои оянда ҳамаи он наворҳоро ба диққати шумоён ҳавола кардани ҳастем. Инак, чун анъана, барномаи ин шабаи худро бо як таронаи дилангез оғоз менамоем. Марҳамат, тамошо кунед. Дамиёни мардум мегазид, ба худо мана ду пар газид, вох вохей, мана ду пар газид. Шумо яка аз куҷо газид? Адиволи боғи ҷоми гулафшони дорад, талли зарафшони дорад, ҷоми гулафшони дорад, талли зарафшони дорад, ба худо мана ду пар газид, вох вохей, мана ду пар газид. Ёфтам, ёфтам, шумоя чӣ газидааст? Чӣ? Шумоя мор газидаги, мор. Кошке ки мор мегазид, дар розу ҳамвор мегазид, кошке ки мор мегазид, дар розу ҳамвор мегазид, ба худо мана ду пар газид, вох вохей, мана ду пар газид. Шумоя аз куҷо газид? Адиволи боғи ҷоми гулафшони дорад, талли зарафшони дорад, ҷоми гулафшони дорад, талли зарафшони дорад, ба худо мана ду пар газид, вох вохей, мана ду пар газид. Шумоя муш газидагӣ. Як кошке ки муш мегазид, атахте ки хуш мегазид, кошке ки муш мегазид, атахте ки хуш мегазид, ба худо мана ду пар газид, вох вохей, мана ду пар газид. Э, медонедми шумоя чӣ газидагӣ? Чӣ? Шумоя меҳмоно гуфташтем, ки ору газидагӣ, ору сурх. Э, ору газид, алам газ, шишташтам варам газ, ору газид, алам газ, шишташтам варам газ, ору газид, алам газ, шишташтам варам газ, ору газид, ору газид, ору газид, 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 газид. Акои Мамарасул, чӣ кор карда истодед? Барномаро давом медиҳем ё суруд мехонед? Не, албатта, давом медиҳем. Ман суруд хондани нестам. А суруд хонда метавонед? Метавонам, лекин имрӯз намехонам. Барои чӣ? Чунки ман як меҳмонро даъват намудам барои ҳамин барномаи шоми Самарқанд. Албатта, он ҳам иштирок дорад. Дар охири барнома мо ҳамроҳи шумо, инчунин бинандагони гиромии мо мехоҳанд, ки метавонанд шинос шаванд. Ҳоло ман мехостам, ки камтарам боштам, дар бораи асбобҳои миллии тоҷикон нақл кунем. Тавре шумо мебинед, ин асбоби мусиқӣ тамбур ном дорад. Бо чанд намудҳои дигараш ҳаст? Намудҳошон хеле ҳам зиёданд. Масалан, асбобҳои мусиқӣ дутор, рубоб, тор, тамбур, тато, қонун, ғиҷак, доира, ноғора, таблак, қонун, чанг ва ҳама ҳаминро. Уд инчунин. Уд ҳам ҳаст, албатта. Ҳамин уд ба фикрам камтар аз байн рафта истодааст. Оре. Бисёр хуб мешуд, агар мо ба яке аз хонаҳои устози азиз рафта, наворе ки таҳия кардем, ба диққати тамошобинон ҳавола кунем, чунки бо сохтани асбобҳои мусиқӣ машғул ҳастанд. Яке аз абармардони Самарқанд гӯем, хато намекунем. Ҳозир бисёр хуб мешуд ҳамонро як ба тамошобинон намоиш диҳем. Марҳамат, якҷоя тамошо мекунем. Марҳамат. Бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме, ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме, реги ому бо дуруштиҳои худ зери поям парниён ояд ҳаме. Бале, зери мисраҳои ин шеър дар давраи Абдуллоҳи Рӯдакӣ мардуми санъатдӯсти мо бо воситаи асбоби мусиқии уд шеър ва таронахонӣ мекарданд. Тамошобинони иззатманд, барномаи мо давом дорад. Мана тавре шумо дида истодаед, мо дар устохонаи яке аз устоҳои машҳур ва номии вилояти Самарқанд Адашака Алиев истодаем, ки зиёда аз 32 соли умри худашонро баробари касби муаллимаашон бахшидаанд ба он ки ба аҳли санъат, ба инсонҳои санъатдӯст асбобҳои мусиқиро тайёр карда сохта медиҳанд. Ва боз як чизи муҳимро ман мехоҳам дар ҳамин ҷо гӯям, ки ба қатори он ки асбобҳои мусиқӣ ҳархеланд, асбобҳои нодир ноёфтро ҳам ин кас агар шавад ба инсонҳое ки бо ҳамин дархост таклиф меоянд сохта медиҳанд. Мана ҳозир бинед, дар дасташон яке аз асбобҳои қадима истодааст, ки аз замонҳои қадима мондааст ва гуфта мумкин аст, дар вилояти Самарқанд санъаткорон на он қадар истифода мебаранд. Мумкин аз ҷиҳати он бошад, ки онро кор фармода наметавонанд ё ки навохта наметавонанд. Ҳозир мо аз худи усто мепурсем, кани ба ин саволом чӣ хел ҷавоб медиҳанд. Ба шумо сохтани ҳамин асбобро бисёртар заказ мекунанд ё ин ки не, талабномаҳо ҳаст? Талабнома ҳаст ба ин асбоб. Асосан туристҳо, муҳоҷирон омада заказ мекунанд. Чӣ тавре ки ин асбоб хеле қадимтар аст, аз замони Рӯдакӣ мо мешиносем ин асбобро. Баъзе санъаткорони худамоям, мисол монанди Мардон Мавлонов, дар хонаашон гирифта мемонанд, баъзе вақт навохтанро машқ мекунанд. Ин хел асбобҳо ҳама хел коллексионерҳо заказ карданашон мумкин. Лекин навохтанаш ба фикри шумо чӣ хел, ин душвор? Хеле душвор аст. Навохтани уд хеле душвор аст. Барои ин сулухҳои сулух чӣ мегӯянд, вай санъати бои навозандаги мутрибӣ доштанро талаб мекунад аз навозанда. Ман чӣ хел ки дида истодам, мана дар ин ҷо вайҳояш нест ба монанди пардаҳо надорад. Мана рубоб, дутор, мана хел асбобҳои халқие ки ҳозир истифода мебаранд, дар онҳо парда мавҷуд, лекин дар уд, рубоби афғонӣ ин пардаҳо дида намешаванд, аз сабабе ки инҳо хеле инҳоро хеле навозандаҳои машҳур, ки наванги маҳорати баланд доранд, онҳо менавозанд. Аз ин ҷо мо гуфта метавонем, ки мана ҳозир ҳамин чиз аз байн меравад ё ки рафта истодааст? Не, ҳозир мана чӣ тавре ки мо медонем, санъаткорони мо берун аз республика ба мамлакатҳои хориҷа сафар карда, дар он ҷо навохтани асбобҳои манихи қадимаро дида истода шавқу завқ пайдо карданд. Аз ҳамин сабаб онҳо дар хонаашон мехоҳанд, ки аз ҳамин асбоб бошад. Барои ҳамин баъзан вақт ба ман ҳам мегӯянд, ки ягонта аз ҳамин асбоб кардатед, ки дар хонаи мо истоду ман дар вақтҳои хостагиам навохта, ҳаминро машқ карда, ҳаминро ёд гирам. Ана барои ҳамин ҳам ҳозир сар кардем, ана якчандта аз ин асбобҳо карда ба ҳар ки додам ман. Аз чӣ месозанд? Аз чӣ хел вайҳо, ашёҳо истифода? Ашёҳо асосо мана бед, наванги чормағз, зардолу, дарахти зардолу, ки онро бисёр тунук карда суфта карда мешавад, баъд ва қолиб зада месозанд. Яклухтам месозам, ман ин тавр карда яклухтам месозам. Ковокияшро чӣ хел месозанд? Ковокияшро қолиб ба болои қолиб рӯи каш мекунанд, баъд қапқоқ мекунанд. Авани хел яхлуташа дарнаша бо тешаи зоғнӯл мегиранд, махсус теша. Торҳояшро мо Аз худамо нест, ин аз Туркия мебиёрам, аз Тошкент харида мебиёрам. Махсус. Торҳои уд мегӯям, торҳои уд. Аз абрешим сохта мешавад, ки баъзеша бар рӯяш рӯйкаш карда шудагӣ, наванги симҳои нуқрагин печонда шудагӣ. Аз дигар давлат, аз Арабистону Туркияю Эрон мебиёрам. Яъне ки барои сохтани якта ҳамин асбоби қадима, асбоби мусиқӣ ҳамин қадар меҳнат, ҳамин қадар даводаво. Туғри. Лекин бисёр хуб мешуд, агар санъаткорони мо ҳам ба ҳамин даст. Хеле давои бой дорад. Мана дар баъзе ансамблҳо ман ҳамин хел фикр мекунам, ки баъзе ансамблҳо дуторбас, мана хел чизҳое кор мефармон, лекин аз ҳама, ба фикри ман, аз ҳама асбоби овозаш форам ин уд мебошад, ки мана мо вақте ки ғазалҳои Маҳмудҷон Воҳидовро гӯш мекунем, дар он ҷо садо уд хел садо метиҳад, одам тамоми вуҷуди одамро ба худаш ҷалб мекунад. Ин асбоб ҳамин хел асбоби нодир мебошад. Агар санъаткорои мо ёд мегирифтанд, дар ягон донишкада ба онҳо ягон муаллим ёд медод, бисёр хуб мешуд. Оре, бисёр хуб мешуд, агар санъаткорони мо анъанаҳои қадимаи бои худро давом дода, навохтани ин асбоби нодирро, яъне удро, давом диҳанд. شب مهتاب و مهتابش که دیدم، چینی نقره خالش که دیدم. شب مهتاب و مهتابش که دیدم، چینی نقره خالش که دیدم. چینی نقره از بندش جدا شد، نمیدانم که یاری من کجا شد. چینی نقره از بندش جدا شد، نمیدانم که یاری من کجا شد. نرو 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 جانم نرو به دلم نرو به. نرو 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 جانم نرو به دلم نرو به. Ду зулфонат бу бар тори рубобам, чӣ мепурсӣ зи аҳволи харобам? Ту ки бо мо сари корӣ надорӣ, чаро ҳар ними шабҳои ба хобам? Ту ки бо мо сари корӣ надорӣ, чаро ҳар ними шабҳои ба хобам? Шаб маҳтобу маҳтобеш ки дидам, чинини нуқраи холеш ки дидам. Шаб маҳтобу маҳтобеш ки дидам, чинини нуқраи холеш ки дидам. Чинини нуқра аз бандеш ҷудо шуд, намедонам ки ёри ман куҷо шуд. Шаб маҳтобу маҳтобеш ки дидам, чинин ин нуқраи холеш ки дидам. Шаб маҳтобу маҳтобеш ки дидам, чинин ин нуқраи холеш ки дидам. Чинин ин нуқра аз бандеш ҷудо шуд, намедонам ки ёри ман куҷо шуд. Чинин ин нуқра аз бандеш ҷудо шуд, намедонам ки ёри ман куҷо шуд. Наро, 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 ҷонам наро бе, дилам наро бе. Наро, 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 ҷонам наро бе, дилам наро бе. Наро, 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 ҷонам наро бе, дилам наро бе. Наро, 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 ҷонам наро бе, дилам наро бе. Наро, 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 ҷонам наро бе, дилам наро. Инак, бинандагони гиромӣ, шумо барномаи шоми Самарқандро тамошо мекунед ва барномаи мо идома дорад. Хуш, акнун куҷо меравем ё ки дар бораи чӣ нақл мекунем? Ба фикрам, навбати он расидааст, ки мо дар барномаҳои гузаштаамон ба тамошобинон ваъда додем, ки дар бораи миллатҳои гуногуне, ки дар Самарқанди мо зиндагӣ мекунанд, наворҳо тайёр карда, дар бораи урфу одатҳо, анъанаҳои онҳо ба диққати тамошобинон ҳавола мекунем наворҳоро. Бисёр хуб мешуд, агар мо як ба кӯча бароему дар бораи яке аз халқҳое, ки маскуни ҳамин Самарқанд шудаанд, як навор тайёр карда, ба тамошобинон ҳавола кунем. Чӣ гуфтед? Набошад, ҳамроҳи шумо мо Ҷӯгихона меравем. Барои чӣ ба Ҷӯгихона? Дар бораи урфу одатҳои мана ҳамин, дар бораи урфу одат, расму русуми мана ҳамин миллат мехостем, ки камтар бошдан барои бинандагон нақл карда диҳем. Лекин онҳоро ҳам ҷӯгӣ мегӯянд, ҳам мултонӣ мегӯянд, ҳам мухобими чӣ мегӯянд. Ҳаминро аниқ кунем, бисёр хуб мешуд. Чӣ гуфтед? Меравем, набошад, сӯи Ҷӯгихона. Майлаш, рафтем. Лӯлиҳо, агар ба забони маҳаллӣ гӯем, ё худ ҷӯгиҳо, кай ва аз куҷо ба Самарқанд омаданд? Оё онҳо урфу одат, анъанаҳои мансуби миллаташонро доранд ё ин ки не? Аз байни онҳо олимон, ҳунармандони номӣ баромаданд ё не? Ба ин саволҳо мо чанде ҷавоб ҷустем. Ҳозир мо аниқ кардем, ки дар Самарқанд сето маҳаллаи лӯли ҷӯгиҳо мавҷуд будааст. Якеаш Обод, дигараш Ғиждувон ва сеюмаш Сарбадорлар ном доштааст. Дар асл онҳо киянду аз куҷоянд? Ба ин савол намояндаи ҳамин миллат, олим, тадқиқотчӣ Холназаров ва писарашон Бахтиёр Назаровҳо ба мо чунин ҷавоб доданд. Халқи моонам butun O'zbekiston va O'rta Osiyo ba tarqalib kirdi. Hisobi man bo'yicha qariyb 50,000 ziyod xalq است. Jo'gi mugün, tojiklar jo'gi mugün, o'zbeklar lo'li. Mana janubba Multoni ham mugün. Asli vatani jo'giha Hindiston. Ино ҳамун авлодаш, авваланги авлодаш қариб 1000 сол ishlagan омада бошам ба. Ино каста ва закон аст Ҳиндустон ба. Як элот ягон касба кунад агар, авлод авлодамон ҳамун касб кади шуғуллану кунад. Мана ино ҳамеша артиш бог. Бачаҳошонам, худашонам, боёба, радҷоба. Сона артишон ниҳоят дараҷада мул шуда рафтаги. Боё кам шудаги. Соне аҳволашон вазмин шудан ба Афғонистон, Покистон, Эрон, дигар араб мамлакатҳо гузашта, мана соне O'rta Osiyo омада. Ҳисоби ман bo'yicha, мана тахминан ҳисобim bo'yicha qariyb 1000 сол мешуд ҳамин ҷӯгиҳоя O'rta Osiyo ба Осиёи Миёнава омада бошам ба. Холназаров панҷ нафар фарзанд доранд ва як нафарашон ҳамроҳи падар бо номи Бахтиёр Назаров Каме ҳам бошад, аз ҳаёти лӯли ҷӯкиҳо тадқиқотҳоро карда, ҳамроҳи падар аниқ карданд, ки баромади ин миллат аслаш аз Ҳиндустон будааст. Дадем где-то охири 60-уюм, 65-уюм солба собирать программая кадаги будан халқи моя, давлати моя, миллатоя, вот, тайёр кадан ба диссертация. Ездил по всей Средней Азии, Туркмении, везде мы бывали, во всех семьях наших люли цыган. Ночевали по 2-3 дня, собирали материал. Вот. И я с отцом везде бывал, поэтому я, как говорится, принимал какое-то косвенное участие в защите диссертации отца. Вот. 92-юм солба ман уже по долгу службы кор кадаги будам самолет ба, бортпроводник международной авиалинии, и будам командировка ба Покистон ба. Як одамкаи таниш шудам, худашам, оказывается, люли, вот, а племени пуштун. Вот. Як марта мо гап задем, сони баъд вай фаҳмидаги акҷо мо, вот, и приглашать кадаги буд хони худаш ба. А Карачи то Мултана где-то около 200 километр. Мошинашки рафтем, як ду се рӯз ман будам меҳмон ба. Кадом шаҳр ба рафтем? Мултон. Мултон издавна считается родина наших люли цыган. Вот. Ездили туда, и я, как говорится, посмотрел, что в принципе почти нет различия между ними и между нами. Вот. Это одно и то же самое. Просто есть какие-нибудь, может быть, некоторые небольшие различия. Вот. А так, в принципе, что народность живет, которая в Пакистане, в Индии, люли, значит, и что живут здесь, в Средней Азии, они, как говорится, все похожи, и обычаи, и обряды, и все прочее. Ҳамун шаҳри Мултон ба рафтагитон ба Покистон ба ҳамҷа ба ҷӯгиҳо, лӯлиҳо ҳам хеле чиз пурсида гаштагӣ буданд ё ки ҳар хел ҷоҳо ба кор мекарданд? Чӣ хелинг буд? Инам, как говорится, инам как мо барингиҷа Средняя Азия ба уре ҳама чизки заниматься мекунад. Ну, лишь, конечно, основное занятие миллати моя чи, значит, кочевой образ жизни, собирание подаяния, вот, потом, как говорится, народная медицина, знахарство. Вот. Многие работают сапожниками в лавках, вот, небольшие лавочки имеют. В Пакистане и в Индии большинство миллати мо заниматься мекунад ремеслом. Ремесленники. Они шьют туфли, шьют кожаные куртки. Благо, что в Индии и в Пакистане очень много кожи дешевой. Поэтому они большинство занимаются вот, ремесленники. Имеют собственные лавочки. Вот. Но многие тоже занимаются так же, как и у нас здесь, выезжают куда-нибудь в другие страны, республики, занимаются тоже подаянием, вот, врачеванием, вот, и танцами, там все такое. Это же то же самое, как бродячий цирк Шапито. Но люлия ман медонам из, как говорится, диссертации дадема. Почему? Потому что люли ин переводи Арабистон А арабча перевод мушуд как танцующая, странствующая девушка, веселящая, странствующая, ну, странствующая девушка, ну, как типа, наверное, бродячий цирк. Если вы, например, возможно, видели фильм индийский «Зита и Гита», там как раз показывает, вот как раз табор, племя Люли показывает. Вот эта Зита, она находилась как раз в этом таборе. Вот, если вспомните сюжет. Она как раз там танцевала, все такое, развлекала гостей, а он занимался там, разные фокусы показывал, все такое. Акнун бошад навбат ба маросим ва урфу одатҳо, аммо пеш аз нишон додани маросимҳои оиладоршавии ҳамин миллат мо мехоҳем як сухани иловагии Олим Назаровро ба диққататон ҳавола кунем. Якта ривоят ҳаст, мегӯянд, ки як рӯз як подшо якта ҳамин лӯли духтара нағз мебинад, занкада мегирад ва мегӯяд, ки ҳамон урфу одата накун, мана ту акун зани бой шудӣ, лекин бо ҳамин кораша мекунад. Шумо ҳамина фаҳмидагиме? Диссертатсияи ман ба ҳамин ҳаст, ҳамин ривоят ҳаст. Як бой подшо, бой не, подшо, як лӯли духтара нағз мебинад, мегирад. Сони хизматгора заме шарт мекунад. Хуб, ин заиф, ҷуги заиф подшоя занаш рӯз ба токчаҳо бо нона монда, худаш халтая гирифта, хайр кунин, хайр кунин гуфта, бо худаш гирифта тӯрба меандозад. Подшоя гӯшаша мерасад. Ин подшо дар ғазаб мешуд: чива ин ту мекунӣ? Ин касбу мо ҳамин, бе ҳамин ман зиндагонӣ кард наметавонам. Подшоҳ дар ғазаб шуда, аз сарой ҳай мекунад. Ин гап ҳақиқатан ҳам аст. Шумо диссертатсия соли чанд навистед? Номи диссертатсиятон чи? Номи диссертатсия «Влияние Октябрьской революции на положение и быт среднеазиатских цыган люли». Ин диссертатсия ман ба раҳбари этнографи зӯр Ӯзбекистон ба Ольга Александровна Сухарова навистам, кор карда истода ва 70-ум сол ба, 1970-ум сол ба МГУ ба ҳимоя кардам, кафедраи этнография, археология ба исторический факультет. Байни халқ ба мардум ба ҳам хел гап ҳаст, ки мегӯянд, ки лӯлиҳо, ҷӯгиҳо занҳояшон кор мекунанд, мардҳои рӯи хона ба мехобонанд. Мегӯянд, ки ман туя кафилиба мегирам, ман туя то ахири умрата мепоям. Ҳамин гап рост ме, ҳамин гап дуруст ме? Ин гапҳои бекора, афсона ин гапҳо. Моона ман моҳоям ҳамин баъд аз занишӯ шудан, унҷа мулло омада иҷоб мекуна. Мулло мегӯяд, ки ман ҳамин 6 маҳ вақт дар миёни ҳамин шоҳи тоба, 6 маҳ мана ина бекоратун, бекора гишма намезанӣ, партофта намерӣ, аз даҳанат гапҳои ганда, хораҳои ганда намубурод, ҳамина нағз агар иззат ҳурмат кардӣ, то 6 маҳ ту қарздор ҳамин зан, ҳамин занут, ҳамин келинут гуфта гап мезана. Ун ин гапҳои афсона, гапҳо, вай гапҳо, ин гапҳо афсона шудам. Мана ин духтар духтари уком меша, додари мана, духтаруш, духтари додарум. Ин духтари ман хони ман барафт. Апа, гуфт, ҳамин духтари атағом ман умед карда гаштем, ҳамин духтари тағома келин кардане таги чишмаги гаштаги будум, бачам калон шуд, духтар волаҳат барасид. Ҳамина агар ту миёна дарои, агар тағом ба гап заниам, келин кунум. Сони ман рафтум, духтара худш карди, рафтум хона уком ба гап задум. Ман гуфтум, ҳамин ҷиянат хона ту умедвор келин кардани духтари туя. Сон додари ман мисла гуфт, ки хай, гуфт, мана занум медона, занума ака укош медона, ино кади маслиҳат кунем. Ҳамаҳошона ҳам рӯза худш ҷиғ задан, унҷа маслиҳат шуд, маслиҳаташон пухт, ҳамаш розӣ шуд. Сони имрӯзиш ба рафтем, духтар кардем, майда шуда хараҷот кардем, мо якта рӯмол омурда дар сари духтар келин ба баста, ҳамунҷа камтар зиёфат шуд. Сони баъд аз як маҳ сони фотиҳа карда, кӯтара тӯй карда, келина гирифта омадем. Сони кӯша пир шава, аёлван шава, серфарзанд шава, хизмати аммаша мӯлтар куна, латбардор шава, оянда солва худо тақдир кунад. Зулхуморҷон кади Фирдавҷон кӯча харимиш када гавора бандонош ваям Зеҳро кади Пардаҷон сасон шуда гавора бандон када шина. Kelin oyni g'am bosibdi. Ман ҳамин тоҷико барои домод масалан мегӯем ки самиса фалонча самиса овардааст, ин тукадааст, он тукадааст. Шумо бам ҳамин хел ин ҳастми самиса биёрӣ, самиса барӣ? Не, мо самиса намебарем, самиса намебиёрем. Домод ба сару либос, падарусу модарусашро намекунедтон? Намекунем. Мукунедтон, кай мукунедтон ҳамина? Талбон ба. Рӯзи талбон мекунед? Рӯзи талбон домод ба сари по, модарусаш ба сари по, падарусаш ба сари по кадагӣ. Онеш ба мисол тарафи домота ду онеш ба кадем, холаош ба кадем. Талбон ба чи? Талбон ба ягон вай мекунедтон ми? Талбон ба? Ин рӯзи талбон ба, ғайр аз ҳамин. Хони моон ба келина бурда гирист. Рӯбинона рӯзаш, рӯзи рӯбинон худо моҳон ба мекунад. Духтара биеш, дадеш ҳамон одамои вай ба. آینده سالارا خدا تقدیر کنه دوباره بنداناش بیام هم زنی کرشینه مکن اجرا از افتنا می بیاد همین زمان یغلامگین زلخمار جان آنان keler kırmakayı Zülxumarım Tadım dedi, tadım dedi. Afad mura ببخش بسو ببخش بتخش و خوش پرش و ایالوان شوه تازم داره. عدد جانش میبره حلقه یا تراس می عددش بیاشا خوش میکنه یا تراس ما پنج ما برآمده میرفته بچه هاتن یا کدامش خدا بشکر ببخش و خوش خریم شد جای نه جای نه بغلتید هم بخش. Пас аз ба арӯс зери чодар тӯҳфаҳоро супоридан, лӯлиҳои маҳаллӣ арӯсро бо домод шинос карда хурсандӣ мекунанд. Акнун бошад, тамошобинони азиз, навбат ба маросими дигари ҳамин халқ, ба маросими гаҳворабандон. Мегӯем меҳмонакоёи келинба ассалом мегӯем янгаҳоёи келинба ассалоем додароёи келинба ассалом мегӯем оёи келинба амин. Гешкаде қоша пир шавад, духтар пир шавад. Мугати. Ай мугати забони моҳон. Қоша пир шава, аёлван шава, серфарзанд шава, замоно тинч шава, мулко обод шава. Оянда сол ва гаворабандонош биям ҳамин қадар ҷамоат ҷамъ шуда шина. Ҳаминҷа омада ки халқ дилшва чи ният шудааст, ният шуда худо расона. Сафар рафта гоя сафарш бехатар шава. Турма буда гоям соғ саломат биёд, армия буда гоям амонесам биёд. Ду ҷонобараҳои сафед тиед, худо духтаракҳои бахт баста бахташон кушода шава, оянда сол ва бо тӯй тамошо карда хӯша пир шава. Шунитам меҳмонҳо, шунитам худоҳо. Бача бача ҷони бача, Мирзо бача ҷони бача. Ман аллагум хобаш барад бачаё, ман аллагум хобаки ширинаш биёд бачаё. Инак бинандагони гиромӣ, шумо тавре ки дида истодаед, мо дар яке аз маросимҳои миллие ки гаҳворабандон ном дорад иштирок дорем. Шумо албатта аз саршавии барнома дидед ва тамошо кардед. Дар инҷо мо ҳамроҳи шумо маросимҳои масалан рӯйбинонро якҷоя тамошо кардем ва инак бошад маросими гаҳворабандонро якҷоя тамошо мекунем. Холамулло, ассалому алайкум. Ман мехостам ки ман ҳамин фарқаш чӣ? Алайкум салом. Ман вақте ки мардуми мо, яъне тоҷико, бача ба ҳамин гавра мебанданд, дар инҷо масалан таги сари бача ё ки китоби Қуръон мемонанд, ё ки дар онҷо ном мемонанд, ё ки корд мемонанд. Ман ҳамин мобайни тоҷикон ва мобайни шумо ягон чиз ҳамин фарқ дорад ё ки фарқаш нест? Фарқаш нест. Гавра бастан монам, гавра бастан ба таги сараш ба корд мемонем, ном мемонем, пиёз мемонем. Хоб ой нағз бинад гуфта. Сони ман ҳамин баъд аз гавора бандона дади келин карди бии келин мебиёрад. Гӯспанд, биринҷ, нон, арақ ҳама майда чида икир-чикираша дади келин мебиёрад. Сони инҷа ҳама ҷамъ шуда гавораҳоя сони синною канной карди доира карди гифта мебиёну Сони инҷа келин чақалоқа гавраба мебанданд. Холамона ман ҳамин гаврая баъд аз чанд рӯз мебиранд? То чиллеш биромдагиша мумкин, баъд аз чилли ҳамин не, то чилла намебиранд айни моҳон. Баъзеҳошон то чилла мебиёранд, акун ба ҳолаш ва қудраташ ба нигоҳ мекунад. Баъзеҳошон то чилла мебиранд, баъзеҳошон 20 рӯза гешва мебиёрад, баъзеҳошон 2 маҳа гешва мебиёрад, баъзе 3 маҳа гешва мебиёрад. Ва фарқаш нест. Ман ҳамин номаш гаврапеча бахелам, агар гаврапеч? Гаврапеч. Шумо чӣ хел гаврапеч мекунед он? Моҳон мана ин ҳозир акун зимистона, ин зимистона. Зимистона баҳорона ва тӯр мегирем. Мана ин тӯри баҳорона ин. Ин акун баҳор ба тӯраша паста мемонем, барои ман паша нафасаш нагардад, ҳавое ки тоза лиқ шамбода ба хора бад гуфта. بلا جانیم خار و یا الله بلا جانیم جایی دوشتیم بیایی الله الله حلقی گوشو طلایی الله جانی اونش. Тамошобинони азиз, ин маросиму урфу одатҳо қисман ба шумо албатта намоиш дода шуд. Пеш аз намоиш дода шудани суруд мо боз бо як савол ба Лӯлиона муроҷиат кардем. Ана шумо аз одамо кӯча ба ягон чиз мегиретон, а? Ҳамона аз таҳти дил дуои нағз мекунетон ё ки ҳам хел одат шидаги ме ҳамту гуфта мемонед? Моҳон ҳамин халқ, ҳамин ки ҳамин як одам мо ба чиз дод ме, ҳамин ният карда садақаша дод ме, ҳамина мо ҳамина худ фарзанди худа мо барин ҳамона дуо мекунем, мо аз таби дили мо дуо мекунем ки ҳамин додаги садақаша ҳалол шава моҳоба гуфта. Моҳоба ҳалол шава ҳамин садақая дод, садақаи ин додаги ина худо дида исто, ҳамин қабул шава, ҳамин чи ният ба дод мушкилша худо осон куна гуфта, моҳоба ҳалол шава гуфта омин мекунем мо. Мана масалан аз одамо куртоҳо мегиретон, нон мегиретон, либос, рӯмол, ҳар чиз, ҳамон чизҳое чӣ кор мекунетон? Акун ма чизе одамуша мебинем. Одамуш агар тоза боша, ягон касалӣ набоша, бемор набоша, нағз боша, табаҳату мо каша агар ҳамона мепӯшим. Табаҳату мо накаша агар бурда мефурӯшим. Аз пушти ҳамон ризқи рӯзӣ мегиред? Аз пушти ҳамон ризқи рӯзӣ мо мегирем. Тамошобинони азиз, самарқандиёни муҳтарам, барномаи мо идома дорад. Мана бинед, дар дасти ман бисёр номаҳо, мактубҳо аз тамоми гӯшаи канори вилояти Самарқанд омадаанд. Ҳозир мо мехоҳем бо чанде аз онҳо шуморо шинос кунем, чунки вақти мо камтар ҳаст. Ғолиби озмуни мо инҳо гаштанд. Мамарасул мана Фазлиддин Иброҳимов, ин кас ронанда буданд. Он кас ҳам яке аз аввалинҳо шуда ба қатори мана ҳамин бачаҳое ки ҳамроҳи онаи 94 солаашон ба мо ҷавоби дурустро яке аз аввалинҳо шуда фиристоданд мебошанд аз мулиён. Инак мо ҳамчун ба сифати ғолиб ронанда Фазлиддин Иброҳимовро ва мана ҳамин 4 нафар бачаҳоро донистем. Инак бародари азиз Фазлиддин, хуш омадед ба кошонаи мо. Ман ҳамин кассета акнун бо сабти мардум маълум аллои шумо шуморо аз таҳти дил табрику таҳният менамоем. Марҳамат, мехоҳед ки ташаккур мегӯем ба шумо. Тамошобинони азиз, мана бинед ки мо дар хонаи яке аз занҳои пири нуронӣ, яке аз занҳои бою бадавлат гӯем хато намешавад, чунки мана бинед ҳамроҳи набера абераҳои худашон шита модаркалони азизи мо барномаро тамошо карданд ва яке аз аввалинҳо шуда ба набераҳои меҳрубонашон гуфтанд ки ба мо рафта набераҳояшон гуфтанд ки ҷавоби аслии номи аслии растании райҳон номаш нозбӯй будааст, чунки аз замонҳои қадима мондагӣ. Ҳақиқатан қадима нозбӯ дар районҳо, дар ноҳияҳои дурдаст бо ҳамин номи нозбӯй будааст. Мана бинед ки номи ҳақиқии саволи мо ҷавобаш нозбӯй буд. Баробари вай бародаре ки мо дар боло гуфтем, Фазлиддин Иброҳимов, мана онаҷони азизи мо ба ҳамин саволи мо дуруст ҷавоб доданд ва соҳиби ҳамин тӯҳфа шуданд. Бо ин тӯҳфа мо тамоми аҳли ҳамин оиларо табрик мекунем, ба ҳамин хонадон сиҳат саломатӣ металабем. Инак саволҳои навбатии мо. Якум, дар асл Афросиёб номи шаҳр, Номи шахс ё номи мамлакат аст? Дуюм савол: солҳои 600-уми пеш аз мелод шаҳрҳои Тошканд ва Самарқанди имрӯза чӣ ном доштанд? Инак, тамошобинони азиз, ман саволҳоро такрор мекунам. Якум савол: дар асл Афросиёб номи шаҳр, номи шахс ё номи мамлакат аст? Саволи дуюм: солҳои 600-уми пеш аз мелод шаҳрҳои Тошканд ва Самарқанди имрӯза чӣ ном доштанд? Мо номаҳои шуморо мунтазир мешавем. Мана, бинандагони киромӣ, барномаи имшабаи мо низ ба охир расида истодааст. Мо бори дигар миннатдории худро ба ҳамаи шумоён, албатта, мехостем, ки барои мактубҳои шумо, барои номаҳои шумо миннатдории худро баён мекунем. Ва мехоҳам дар ҳамин ҷо ҳамин чизро гӯям, ки мана сару либосҳое, ки шумо дида истодед, сару либосҳои қадима мебошад, мумкин аст, ки садсола бошанд ҳам. Ва дар боло мо ҳамроҳи акои Мамарасул ба як маслиҳат омадем. Бисёр хуб мешуд, агар дар хонадони шумоён инсонҳои сарбаланд ва мардуми сарбаланди Самарқанд либосҳои кӯҳна момою бобоҳои аҷдодони бои гузаштагонамон бошад, ба барномаи мо оварда диҳанду мо истифода барем ва албатта онро баргардонда медиҳем. Албатта, мехостам, ки боз як маротиба кӯшиш намоям барои истифода бурдан. Пас аз истифода бурдан, албатта, мо либосҳои шуморо ба худи шумо месупорем. Чунки албатта дар хонадони ҳар яки шумоён, мана аз номаҳои шумоён ҳам маълум шуд, ки онаи бобоҳои 90-сола, 100-солаҳо умр ба сар мебаранд, албатта онҳо либос доранд дар сандуқашон. Марҳамат. Ман мехоҳам боз як чизро фаромӯш кардем. Мана боз як кассета мо тайёр карда истодаем барои шумоён ба он саволҳое, ки дар боло акои Мамарасул гуфтанд, ва боз як саволи дигаре, ки мо дар поёни барнома ба диққати шумоён ҳавола кардем, метавонанд соҳиби ин кассетаи дигар шаванд. Дар ин ҷо ҳам боз сабти дигар сурудҳои санъаткорони маълум ва машҳури Самарқанд ҳастанд. Инак, агар ба саволи мо дуруст ва тезтар ҷавоб гардонед, метавонед соҳиби ҳамин тӯҳфа шавед. Акнун барномаро ба охир расонем мешудагӣ. Инак, суроғаи мо хотиррасон мекунем: кӯчаи Фирдавсӣ, хонаи рақами 1, барномаи Шоми Самарқанд. Хайр, азизон, рақами телефони мо 33 45 52. Хайр, паноҳ ба Худо. Хайр, азизон, сиҳат ва саломат бошед. Ман омадаам, вой, вой, ман омадаам, ишқ фарёд кунад. Ман омадам, ки ноз бунёд кунад. Ман омадаам, вой. شوی ای دلبر من، الهی صد سال شوی، در پهلوی ما نشسته همسایه شوی.